Духтарако, иҷа ман ҳалво ба шир тайёр мекунам. Дар 4 литр шир 2 стакан шакар, ними сливочный масло, 150 грамм айта. Я маска калон буд, ай мобайнда ташкардем, 150 граммай. Ҳозир ман тайёр мекунам. Тарзи тайёр карданаша ба шумо нишон медиҳам. Ягон каси шумо мумкин маъқул боша, тайёр кунем. Мо ина шира рехтем. Ширро рехтем, сразу шакарша медозем. Шир камтар ҷӯш шава, баъд маскаша медозем. Дар дарунаш якта кали завқот бардория мемонем, ки шир нареза. Майда майда ҷӯшидан мегирад, лекин тез тез мековиш, ки тааш начаспа. То чанде ки и ҷӯшид, ғалз шидан мегирад, ҳаваям тез тез мековӣ, ки дар лавои ҳамин дег начаспа, қоқ нашава. Ина инҷа камтар ширам ҷӯш шидак, маскара медозем. Маскара медозем, қатъи ҳами шир майда майда ҷӯшидан мегирад. Ина, духтарако, шири ман ҷӯшидесай, зард шида уже цветаш. Бояд талав даҳани нами дега тез тез тоза мекунӣ, тез дар дарунаш тоза мекунӣ, ки ҷӯшидан мегира, лавои дегда қоқ шидан мегира. Ҳамина ба тез тез мео мековию тозаш мекунӣ. Духтаро, ина шир ҷӯшид, ғалз шидесай. Ана ин ҳолат кофтанаш мегирӣ, ки тагаш начаспа. Ҳамин камтарак ман дер кардам кофтана, тааш камтарак часпида, ҳеҷ гап надораву, лекин насуда гап яки насуда, ки буш ва безеба. Ина кофтан мегирӣ, то тиёр шидан шаволи ғалз мешавад, нишон метиҳам. Тез тез баъд намиҷошам тоза мекунӣ, ки ин сахт меша, ҷо мечаспа, ғавз меша. Ина ҳалвои мо тайёр шид. Ироз агар алоша бикушам, хунук шава, ғавз мешавад. Инами ғавз шиданаш камтар эҳтиёт мекунӣ, ки инами чошидисай, меҷӯша, меҷӯша. Баъд инами чормағз майда кардам да блендер, инами чормағза мереземаш. Ҳозир қаша хуш кунем. Чанка мавизам будози мешавад, лекин ман як карат кардам, кӯдакон нахӯрдан мавиз дошт. Мавиздоша ҷидо кардану и ҳалво хича хӯрдан, ба ҳамин хотир кард мавизаш намедозам. Ба фикрам, бас ҳамин чормағз. Шумо нигаҳ кунед, чанд қабат шумтон чормағз дошта боше, бидозед. Ёз айрӯи яло мегирем, хунук кишид, баъд ягон пасуда мегиремаш.